баландтабақаҳои шаҳраки Наврӯзи шаҳри ваҳдат. шаби нахустини бозгашти маҳдудияти барқ ин биноҳоро хеле сард кардааст. чанд манзили панҷтабақа ки аз бетон сохта шудааст, ҳоло ғайр аз барқ манбаи дигари гармшавӣ надорад. манзилҳо пас аз хомӯш кардани бухориҳои барқӣ дар тӯли 1 соат ба куллӣ сард мешаванд. дар ҳамин шароит сокинони ин биноҳо шаби гузаштаро аз соати 11 то 6 субҳ бебарқ ва дар сардӣ рӯз карданд. ҳамин ҳозир барқ хомӯшкунӣ нисбати ҳамин хонаҳои мо ай бетон сохтагӣ, панел меган, ҳамин бетонро рехтагӣ, ҳамин чор як рӯз як ҳафтада ҳамин дома сохтагӣ. ҳамин мо як илоҷ бошад, ҳамин раиси барқ ё ки ҳукумат як масъалаша бинад ки ҳамин мо чӣ хел гарм кунем. Гармкунандаи магазинҳода мефурӯхтагӣ мумкин нест. Ягон чиз нест. Мо печкаро мешунонем бе ҳеҷ ҳамин мора камтар ҳамин наша бифаҳманд, ҳамин мора камтар аз тарафи хубиш нишон диҳанд ки мо чӣ кор кунем. сокинон мегӯянд аксарияти бошандагон дар баландманзилҳои бетонӣ ҷавононанд ва аксарият кӯдакони хурдсол доранд. дар бархе аз ин манзилҳо сокинон аз ноилоҷии бухориҳои маводи сӯхташ бо ангиш насб карданд. барқ нест, чӣ хел хонаро гарм мекунем? Печка дорам, алов мекунам, кӯмир дорам, эзон дорам. Як рӯза як сател алов мекунам. Кӯмири айнӣ гирифтагиам. Барое ки гуфтам бо гап шуд ки камасраф ҳайку бо хели лампочкаи хели гирифтем. Ба мардум наям гуфтам дар уно хордара усуноро медуна иштраф кардиам. Як лампочка 50 сум хапам. сокинон мегӯянд чанд рӯз қабл аз ҷорӣ кардани маҳдудияти интиқоли барқ намояндагони мақомоти маҳаллӣ ба онҳо вохӯрда таъкид карданд ки ҳатто сокинони биноҳои баландманзил барои гарм кардани хонаҳо аз бухориҳои барқӣ истифода накунанд. таҳлилгарони бахши энержӣ ҷорӣ кардани маҳдудияти интиқоли барқ ба сокинонро илоҷе аз ноилоҷӣ медонанд. зеро ба гуфтаи онҳо мушоҳидаҳо аз соли 1932 ҳокист ки дар 7-8 сол як дафъа дар рудхонаҳои тоҷикистон камобии шадид пеш меояд. даврои пеш вақте газ буду дигар чиzo буд, истифодаи мардум ҳамагӣ 12-13% истеҳсол ташкил мекард. ҳозир 45-50% шудагӣ. таносуб таҳлил кунед, таомпазӣ, гармкунӣ манзил, баъд оби гарм чӣ кардан 80% рӯзгорро ташкил мекунад. 5 маротиба зиёд кардем, 6 маротиба зиёд кардем истеъмоли барқ дар оилаҳо. аммо бархе таҳлилгарони дигар бар инанд ки истифодаи кофӣ нашудани манбаъҳои дигари тавлиди нерӯи барқ аз ҷумла марказҳои барқу гармидиҳӣ дар пойтахт ва марказҳои маъмурии шаҳру ноҳияҳо адами бунёди чунин марказҳо дар манотиқи кишвар сабаби бозгашти дубора барои ҷорӣ кардани маҳдудияти интиқоли барқ дар кишвар шудааст. моҳи январи соли 2017 мақомоти энержии тоҷикистон эълон карда буданд ки тавлиди барқ дар кишвар ба ҳаҷми кофӣ расидааст ва аз ин ба баъд ҷорӣ кардани маҳдудияти барқ дар кишвар моли таърих шуд.